парвозҳои доимӣ байни Душанбе ва Дубай кушода шудагиай. мегӯй границаҳову аэропортҳо дар дасти сорбон бошанд ки кае хост кушодашон мекунад ки кае не. агар акад айдиниё гузаштагӣ боша ҳақ доранд хизматат баранд. ка ҳами иди қурбон мешавад ё ин ки не? ҳамин савола ҷавоб медодем. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи парвозҳои доимӣ аз шаҳри Душанбе ба Дубай ва идомаи барнома ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагӣ буданд. инак ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аз 20 марти янами соли равон Тоҷикистон парвозҳои байналмилалии худша баста кардагӣ буд бо сабаби ҳамин беморӣ ва нахустин парвози доимӣ аз рӯзи 22 июл байни Душанбе Дубай бо ширкати ҳавопаймоии Fly Dubai ба нақша гирифта шуд ва парвоз ба анҷом расид. ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар як ҳафтаи як маротиба парвоз аз Душанбе ба Дубай бо ширкати ҳавопаймоии Fly Dubai ба анҷом расад. яъне парвози доимӣ байни Душанбе Дубай аллакай кушода шудагиай. шахсое ки дар Дубай қарор доранд метавонанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд ва шахсоне ки ба Дубай сафар кардан мехоҳанд онҳоро метавонанд ба Дубай раванд ва ҳар нафаре ки аз Дубай ба ҷумҳурии Тоҷикистон бармегарда дар ҳамунҷа агар аз тест гузаштагӣ бошад ва нишонаҳои беморӣ дар ҳамун шахсият дида нашавад, дар ҷумҳурии Тоҷикистон он нафара ба карантин равона намесозанд ва агар нафаре ки дар ҳамун аэропорт аз духтур гузаштагӣ набошад ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёя ва я мебаранд 2 рӯз, яъне карантина бигем хато намекунем, агар 2 рӯз аз тест мегзаронанд шаҳрвандоне ки духтур гузаштагӣ нестанд. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешавад дар ҳамун ҷои зистш, дар ҳамун ҷое ки ва инак хуб мешавад ки ҳар нафаре дар ҳамун ҷое ки қарор дорад дар ҳамунҷа аз духтур бигзара ва аз тест бигзара ва баъдан парвоз кунад ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёяд, чунки агар дар уҷа шумо аз духтур бигзарен, дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз тест ҳам намегзарен ва ба карантинам равона карда намешем. бародарои азиз, инак хабари хуши мо ҳамин буд баҳри ҳамаи тамошобинон ки парвозҳои доимӣ байни Душанбе ва Дубай кушода шудагиай. инак бародарони азиз мегзарем ба қисми комментарияҳо. муҳаммадалӣ навистай: бародар, ба як хел одамои беақл гӯш накун. онҳо саводи надоранд, барои ҳамин ҳар хел гапҳо мегӯянд. савод ки медоштанд, одаму одамгариро мефаҳмиданд. охир ман ҳайрон мешавам. хай нафора тамошо накун, ки туро маҷбур мекунад. лично ман ин новостиёро пештар мефаҳмам, не ки боз тамошо мекунам, чунки аз як бародари тоҷики худат фаҳми боз дигар ва ҳам барои дастгирии каналаш аз мо барои тамошои ин бародар пул нагирад ё пул талаб накунад, бад чӣ бадӣ дорад? ба ростӣ як хел беақлу бесаводое ки ҳозир дар интернет ҳамаро шарманда мекунанд, ба роликҳояшон 100 бор беҳтар аст ин. бародар, хаста набошӣ ва пуле ки аз YouTube кор мекунӣ ҳалолат шавад, чун роликҳоят ягон ҷои бадие надорад, танҳо барои мо кӯмаканд. ҳазор раҳмати калом бародар барои фикри хита баён карданат. як комментария дига Алишер Халилов навистай: ман ҳайрон мемонам дар ҳамин саволҳои як хел мардум. наход ки одам то ин дараҷа бесавод шавад. як хел саволҳое метиҳанд ки мегӯяд ҳамин Сорбон президенти Тоҷикистон ё Россия бошад. ин мардак юристай, саволҳои оиди ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон диҳед. ин мардак аз куҷо медонад ки границаҳо кай ҳуй мешаванд? чӣ хеле ки дигарҳо аз шабакаҳои интернетӣ ва телевизор мебинанд ва гӯш мекунанд, Сорбонам аз ҳамин шабакаҳо истифода бурда ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳад. мегӯй границаҳову аэропортҳо дар дасти Сорбон бошанд ки кае хост кушодашон мекунад ки кае не. аҷоиб мардуманд як хел халқи тоҷик. бародари азиз, мо ана ҳамин суханҳои хита чандин барномаҳода қайд кардем, ба мардум фаҳмондем ки агар ҳамин чизҳо дар дасти мо мебуд, баъдан шумо агар даъво мекарден, моро дашном мекарден, мо розӣ будем. лекин мутаассифона мо ягон дахолате ба ҳамин чиз надорем. гуфти ҳамин бародар ки морам аз ҳар ҷо ҷамъ мекунем маводора ва саволҳое ки шумо равон мекунен, анамун саволҳоро мо маводоша мехонем, ҷамъ мекунем, то ҳадди имкон, то ҳадди дастрас кардагимон ба шумо ҷавоб мегардонем. ин кушодашавии границаҳо ва кушодашавии парвозҳо аз мову шумо вобастагӣ надорад бародаро.
як каси дигар навистае ки билет 24-30 ҳазор нестае, дина акаи ма 64 ҳазор гирифт рафт. Аъзамҷон навистае: салом алайкум ака, ҳозир мо дар Тоҷикистон бурем мура депортатсия мекунанд? Не, намекунанд. Агар касое ки мақсад то ҳамин рӯза дар Федератсияи Россия ба қонунвайронкуниҳо агар роҳ надода бошанд ва ба раисҳои чартерӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд, депортатсия намешаванд. Иброҳим Сидиқов навистае: ҳар рӯз сафоратхона мегӯй, кор намекунанд, гиҷо равем, намешава аз аэропорт прямои гирем бирем. Не бародар, ма ба шумо гуфта будам ки аз пеши хитон билет харидорӣ накунед, чунки вақте шумо дар сафоратхона муроҷиат мекунед, аз ҷониби сафоратхона ба шумо занг мезананд ва анамо коргарои сафоратхона хичон мегӯянд ки аз куҷо ва чӣ хел билет харидорӣ кунем, бо кадом ширкат. ҳоло он ки танҳо ширкати Somon Air ва Tojik Air дар рейсҳои чартерии Россия шаҳрвандоро бармегардонад. Тамом. Рустам Каримов нависае: салом алайкум акаи Сорбон, ҳами паспорт нистоли Тоҷикистон дар Москва ҳозир кор мекунад ё ки карантин диҳанд? Мехоҳам загранг кунам, кушода ҳаст ё ки не? Илтимос ҷавоб диҳед. Ака видеои оянда да интизорум. Албатта мо дар як видео қайд карда будем ки сафоратхона баста мешавад. 4 нафари коргари ҳам сафоратхона ба бемории ами хитоӣ мубтало шуданд ва карантин кардани буданд. Але хушбахтона сафоратхона айни ҳол кор кардестай, мумкин ки бо дигар коргароро овардагӣ бошанд, кори фаъолият кардеста бошанд. Муҳаммад Тиҷай нависае: салом алайкум ака, акаи Сорбон гуфти дарсҳо сар мешаванд. Ай давоми соли 2019-2020 ё ки ай сари нав сар мешавад? Савол тарости гап у қадар нафаҳмидам. Агар ҳамира дар назар дошта бошӣ ки мақсад аз моҳи март шуморо таътил равон кардан, аз давоми ҳавай мехонед? Не, бародари азиз. Шахсое ки барвақттар ба таътил равона карда шуданд, албатта ки анамун экзаминҳо ва имтиҳонои ваёра бо тариқи автоматӣ бигем мондан. Аз тарафи Вазорати Маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон баромада буд ки ҳар нафаре ки таътил барвақт ҷавоб дода шуд, мақсад аз семестри якум балҳошона дида, баъд экзаминошона баҳошона мондану ҷавоб доданд. Ва мисол агар ту сеюм курс будӣ дар ана ҳамун вақт, айни ҳол чорум курс мерай таҳсили хита идома метиҳӣ. Шаҳрчаи ишқ навистае: бародар, саволҳои мада чӣ ба ҷавоб наметиҳӣ? Хизмати ҳарбӣ дар Москва шароиташ чӣ хел боша? Меган дар як моҳ 40 ҳазор метиҳанд, рост боша? Ҷавоб де. Охир ма дар Москва қарор надорум, бародар, намедонам. Ва агар дар як моҳ 40 ҳазор ки битиян, фикр мекунам ки бисёри одамо рафта дар онҷа хизмат мекунанд. Ба фикр ақидаи ма ки и гап дуруға, 40 ҳазор наметиҳанд. Мумкин агар битиян 5 ҳазор ё 10 ҳазор битиян, 40 ҳазор рубл, тимболе ки дар шаҳрвандои хориҷӣ наметиҳанд. Савриддин Шамсов нависае: агар ба худо қасам 5 солам боша, ай ҳами Питери лаънатӣ ма бурам Тоҷикистон, иншааллоҳ хизмат мерам. Ҳошим Одӣ нависае: салом алайкум, чӣ хел ака, ма 25 октябр 27 медурам, мара хизмат мебаранд? Илтимос ҷавоб диҳед. ҳам 27-солагида ки диромаден, баъд аз хизмати ҳарбӣ озод мешавем, бародари азиз. То ана ҳамун 25 октябр мақсад шуморо ҳақ доранд ки ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд ва 2 сол хизмат кунед. Анварзода Афзалшон навистае: ака, ҳами иди Қурбон мешава ё ин ки не? Ҳами савола ҷавоб медодем. Маркази Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод ки иди Қурбон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 31 июл фаро мерасад, вале мутаассифона намози ид баргузор намегардад ва шахсое ки қурбонӣ мекунанд, вай нафаро метавонанд қурбонӣ карда, лекин дар доираи қонун. Мақсад ки ба сабаби ана ҳамин беморӣ чизеро қонун манъ кардагӣ риоя кардан дар кор. Исроил Продакшн нависае: салом акаи Сорбон, хизмати ҳарбӣ илоҷаш боша 5 сола шава. Бародари азиз, 2 сола одамо гирехтесиян хизмат намекунанд, 5 сол кунанд, ба фикрам дар як призов 10 кас мумкин дабравол набравад. Тамом. Самадов нависае: салом бародар, мо метавонем посольство наравем, аз фурудгоҳ чипта харем, сафар ба Тоҷикистон кунем? Не, бародари азиз, аз пеши хитон чипта харидорӣ накунед. Юсуфҷон Донаев нависае: 2 сол боша ҳам ҳеҷ гап не, ватани азизамонро ҳимоя мекунем. Машааллоҳ бародар. Сабран Янафси нависае: салом алайкум, дар Тоҷикистон карантин ҳаст? Агар бошад, тӯйро чӣ гуна гузаронидан дар кор?
карантин дар ҷумҳурии тоҷикистон аллакай нест, яъне ки маҳдудиятҳо бардошта шудагианд. якчанд вақт маҳдудиятҳо буд, айни ҳол нестай ва тӯи маърака гузаронидан дар ҳамун давраи маҳдудият будан мумкин набуд дар доираи одами бисёр ва баъди маҳдудиятҳоро аз байн бурдан тӯи маъракаҳоро ба мисли пештара иҷозат додагианд, лекин дар доираи қонун чизе ки нисбати ҳамин беморӣ гуфтагианд риоя кардан дар корай ва бояд риоя кунанд. сохтмон тиҷаи нависай: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. сози хубӣ бародар, номеро таравон кун, як суҳбат кунем. ягон савол дошта бошӣ бародар, ин ҳамҷа инстаграми ма дабудро саволта пешниҳод куд. ғарибон рӯ нависай: салом алайкум, сози яка саломатиё созай, барои чӣ ба рейси чартери тоҷикистон мрай бо абрат нагашта намешавад? ами саволи мада ҷавоб диҳед. барое ки ҳоло парвозҳо доимӣ нестанд бародари азиз, рейсҳои чартерӣ танҳо рейсҳои махсус ба ҳисоб мераванд барои баргардонидани шаҳрвандони ҳамон давлат. аз кадом давлате ки рейсҳои чартерӣ шид, вай рейс барои баргардонидани шаҳрвандоша ва шаҳрвандоша ба ватан ки баргардон, рейсҳо маҳдудият да дохил шудагианд. барои ба ҳамин хотир шумо абрат нарафта наметонед то рейсҳо кушода нашаванд доимӣ. азизбек нависай: салом алайкум сорбон, савол дар ҷавоб тепасол ствара, номероша бугу намебардора, билети чартери чансмай ай Москва. ман номерои посолствора намедонам бародари азиз ва нархи билетам ҳар кас ҳар хел мега, ба ҳамин хотир аз пеши худумай чӣ намегӯм. кулоби бача нависай: салом алейк ака, барои ҳамин хизмат агар акад ай дунё гузаштагӣ боша ҳақ доранд хизматат баранд? ҷавоб те ждак дорам. дар ҳолате ки шумо ду фарзанд бошед ва яке аз шумо аз дунё бигзарад, дар ин ҳолат аллакай аз хизмат озод мешавад фарзанди дигари. мешава созай нависай: бародар ба худо 4 бор шид менависантам, ҷавоб наметиҳед. ман дар Москва дар коллеҷ мехонам, ғоибона дар факултати эксперт. ман метавонам дар Тоҷикистон кор карда, мисол дар Тоҷикстандард ё дар Ростехнадзор илтимос ака ҷавоби прадиҳед, пешакӣ ҳазор раҳмати калон. агар ҳамин ихтисосе ки худат қайд кардӣ, ман намедонам вай чӣ ихтисосе дар Москва мутобиқат куна ба ҳамин номбурдаи худат, албатта метавонӣ. инак бародарони азиз, ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо ва ҷавоб ба саволое ки дар комментария пешкаш буд. то ҳадди имкон ба саволотон ҷавоб додем. боз ягон саволи дигар бошад, дар инстаграми ма подписатсия карда саволои худтона равон кунед ва видеоҳои нав ба нави мора интизор бошед. дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.